Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликӯл хоҷагии Шпексаторов. дар ин видео навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳо, гоҳҳои гусаладор ҳамаша навор кардагием. ба шумо як каналеро тавсия мекунем ки номаш чӯпонбача аст. касоне ки чорводорӣ қати интерес доранд дар Россия, аммо бародарои ами тоҷикистония дар Россия мини ферма доштааст, аммо шароитоша плюсу минус фоида ҳамаша нишон додагиаст. сиёмка када дар каналшон партуфтестай роҳоша акҷо мехаранд, алаф чӣ хеле фоидаву зарар ҳамаша подробно нишон додагиа. бидроен каналшон видеошонро тамошо кунед. канал маъқул боша ба каналшон обуна шавед. аз номи канали мо ягон комментарий бигзорем. видеошон маъқул боша. барачаҳои тоқаи беоча 750 найнош наиша 900 сум мега як кара 800 сум як аз нарх кардаю рафта 800 сум. ина дигароша 650 550 ҳам кардаистай. ҳар хел нарх савдо шудааст. дутта қушқори фарбе калон чори ая чори 5200 сомони харидааст. савдо шудагия ҳардушон. найнош 3000 сеташ и дига нарх 3060 сомон мунаи савдо шудагия. мунаи сеташ як муна ду мунаи се иш 3000 савдо шудагия. мунаиш 3060 сомон қарор дорад. барои алафхор беоча 1000 сомонӣ мегӯянд. сеташа 1000 сом мегӯянд. савдо мешава. бозор 800 ҳар сеша якҷоя кардааст. майдаш 650 инош 700 савдо мешава. инора майдаша 550 500 калонуша 650 600 кардааст. най сета калона 800 ҳар сешам 800 кадагия як кас. савдо шудааст қушқорои калон 3300 сумӣ найдуташ инош мана 2800 най чорташ чортам не сета чорумиш харобтар будади. мумкин амиам дар дохили авай бошав. 2800 савдо шудааст. мана ино 1900 дута қушқорчаро бинем 1900 савдо шудааст. савдо шудааст. буқо барои бастан 9000 меган нархошона савдо мешава. бо бозор 7500 8000 баландиш кадааст. дутша 15000 ози пурсидааст. дудагиш нест ҳозирашта. ҳамаш барои бастан аст. буқо ай пешон тамошо кунед. савдо шудааст. дута буқа буқои фарбе 18800 сум бозор кадай. ҳар душа якҷоя додагиш нест. соҳиби ҷои пулгириша 20000 меган. ҳар душам буқои фарбе. савдо шудааст. буқаи калони фарбе 14000 меган. нархша савдо мешава. бо бозор
10500 сомонӣ кадеста бузор ҳозир рашта додагиш нест қадар сатшна фаргия ма калонтарин буқаи бузор буқаи калони фарбе 22000 мега нарша савдо мешава бо 20000 кадеста бузор фарбеги шадим 700 кило живой вес доштааст 700 килои ровно дота буқаи майдатар нура 13 меган 13000 савдо мешавам бо 11000 бузур карда истай ҳар душа 22000 додагиш нест оли неки ҳар душам буқаи фарбе дута буқа 13000 меган савдо мешава бо 12000 карда истай бузур 12 11800 11 нима фурсидагиай савдо шидааст буқаи фарбе қадаш пастараи буқаи фарбе ҳай 310 кило 308 кило буромадай 10500 харидааст харидум мега соҳибуш 10 кадам на буқаи калони хароб барои бастан 10000 мега 8500 бузур кардааст ҳозирашда додагиш нест 8.5 такада бузур на буқаи средни нарша 5500 мега савдо мешава бузур 48 то 5000 кардаист ҳозирашда додагиш нест на буқаи средни буқа барои бастан 7800 мега нарша савдо мешава бузур 6500 6000 то 6800 кадеста бузур 65 ками 65 кадеста савдо шидааст унаи буқа 8000 ровна савдо шидааст фарбегишам сӯзай пародашам шурувай 8000 ровна савдо шидааст соҳиби шумо буқаи средни карпат 6200 мега нарша савдо мешава бузур 5100 сом 5150 то 5200 кадеста буқаи калай бешоб савдо шидеста мунаи буқача бачае ки оянда дора калон мешидагиай тамошо кунед пародаша 5500 ҷои пилгириш соҳибиш мега бозор 5300 ози кашукаш доранд додагиш нест савдо шидестай муна буқаи средни буқа барои бастан 8.5 та мега нарша савдо мешавад 7350 сомон бузур карда истай соҳибаш 7500 ҷои пилгириш меёбад буқаи акаи ҷалилай
на букача, букачаи кабуд 5500 мега савдо мешавад бо бузург то 4500 карда истанд. Букачаи ҳуҷибоа барои баста намешавад. 5500 мега нархша савдо мешавад. бузург 47 46 то 48 такадай бузург. Ками камиш 4500. Сафушам тамошо ана букача букачаи пародаш шуру 5000 мега нархша савдо мешавад. бузург 42 43 41 ҳарчи карда истад. ками камиш 4000 бузург пурсида истад. иншоалло бухайр оянда. ана букача букачае ки пародаш зурай 4000 мега бозор 3500 пурсида истад. пародаш сӯзай иншоалло моли хуб мешавад. на букачо ёш 4500 меган савдо мешавад. медиимш бозор 4000 не майдаша 38 ҳарчи кадеста 39 кафушам тамошо кунед. муна ҳамеро пародаш шута. ана букачаи карпатча 4300 мега савдо мешавад. 3800 бозор карда истад. вайда калонтараш буда 4600 додааст. вайда успед накарда. сёмкатаранда бироварда рафта. 3800 сомона ира карда истанд ҳозирашта. савдо шуда истад буқаи средний. ина 6000 карда истанд. ҳозир кашокаш доранд. додагиш нест ҳозирашта. 6000 соҳиби 63 мега ҷои пилгириша 6300 бозор 6000 када истад. на гови гусоладор 6000 карда истад. сеюм гусолаш гуноҷин 8 рӯза будааст. саҳару бега 4-5 литр шир дорад. як рӯзда, як вақт не, як рӯзда, ду вақт. 6000 бозор пасида иста, ҳозирашта додагиш нест. гови гусоладор сеимзойд гусолаш ҳозир мефаҳмем. саҳару бега 6-5 литр шир доштааст. нархша 8.5 мега савдо мешавад. бо бозорда 7200 сомонӣ карда истад. гусолаш гуноҷин будааст. 5-6 литр шир мега саҳару бега. нагови гусоладор саҳару бега 4 литр шир доштааст. 2 литри 2. гусолаш гуноҷинай. нархша 7.5 мега бозор 6000 баланди 6.5 пурсида истад. гусолаш гуноҷин. нагови гусоладор диимзойд саҳару бега 7-8 то 9 литра шир дорад. хоб нархша чанд гуфтӣ акам? нархша 10000 савдо мешавад. бо бозор чанд ка? то чанд қара биромад? баландиш бозор то 8000 кадага айвайда поёнам пурсида истад. 7.5 то 7000 8000 аку баландиш 7000 пурсидаги ай.